без загранпаспорти российский бошем мегардонанд. 99% муҳоҷирон дар ҳамин ҳолат ҳастанд ки ҳозирашда ҳаму Москва да Московская област. Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Чхеле ки дидесен мо видеокунира бисёртар кардагем, яъне ҳар рӯз дитаи видео пешкаш кардесем. ҳазор раҳмати калон ки моро тамошо мекунен ва дастгирӣ мекунен. Мо барои шумо ҳамавақт кӯшиш мекунем ки информатсияҳои нава аввалин шида бирасонем. Ба мисли ҳар вақта ба ҳамаи шумо як чиза тавсия метиҳам. дар ҳамин комментарияи видео як номери WhatsApp закрепит кардагиай. ҳамун WhatsApp да просто будроин салом бинависонен. мо барои шумо 61 падарка тақсим мекунем. ҳаракат кунен, шумо будроин бинависонен. акнун мо имрӯз тасмим гирифтем ки комментарияҳои шуморо бисёртар бихонем ва ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. бо диққат тамошо кунед. Фаридуншо нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбонҷон. оиди ҳамин даъваткунӣ ба хизмати алтернативӣ ва оиди праваи российский камтарак мефаҳмондӣ. меган муҳлат тамом мешавад. ҳамин барои тоҷико чандқа муҳлат додагианд барои праваи российский гирифтан. дар Федератсияи Русия мисол тағйиротҳои нав шид барои дастрас кардани праваи российский. нафарҳое ки двойное гражданство доранд уҳдадор мебошанд ки праваи российский бигиранд. ҳатмия и чиз. ва Федератсияи Русия барои ин гуна нафарҳое ки двойное гражданин ҳастанд 1 сол муҳлат дод. аз 1 апрели соли 2024 то 1 апрели соли 2025 муҳлат додагӣ ҳастад. боз як каси дигар нависондаи салом акаи Сорбон. барои чӣ мардуми мо ин қадар аз хизмат метарсанд? ҳаминора як содда карда фаҳмонед ку як саволшон тиен чӣ ба метарсанд. аки ин чиза ман хидман ба мисли тин намедонам барои чӣ ва доимо дар видеоҳомон аз мардум даъват мекунем ки бояд мо шумо ватани худмона дӯст будоем ва дар ватани худмон хизмат кунем. чунки агар ки мо шумо ватани худмонда хизмат накунем, ватани худмона ҳифз ва ҳимоят накунем, ягон миллати дигар омада дар ватани мо хизмат намекунад. барои ҳамин ҷавонон бояд ки ҳамеша дар фикри ободӣ ва пешрафти ватану миллат бошанд. як каси дигар нависондаи салом акаи Сорбон. аз чӣ сабаб аз аэропорт мегардонанд? бисёр сабабҳо дорад. яке аз сабабҳош ҳамияе ки мақсад шумо запрет дошта бошед. агар яке аз сабабҳош ҳамияе ки шумо тибқи ҳамун мигратсиони картае ки пештар будед Россия амал кардагӣ нестем барои рафту омад. ё боз яке аз сабабҳош ҳамин мебошад аз Россия вақте ки Тоҷикистон меоед двойной гражданин бошен, агар без загранпаспорти российский бошен мегардонанд. мақсад сабабу бисёр дар инҷа. боз як каси дигар нависондаи салом алейкум акаи Сорбон. меган хизмати алтернативиро аз байн мебаранд. ҳамин гап асос дорад ё ин ки не? ҳозирашда дар ин мавзӯъ ягон информатсияи нав нестай ва хизмати алтернативӣ чӣ хеле ки буд ҳозирам ҳастай. ҳамухе мардум метавонанд ки хизмати алтернативӣ кунанд. як кас нависондаи салом Сорбон. худованд ёру мададгори шумо бошад. бо эҳтиром бародари муҳоҷир Зафар аз Восе. худованд кули мардуми тоҷика нигаҳбон бошад. худованд ҳаматона нигаҳбон бошад бародари азиз. як кас нависондаи ҳозир граница рафта мешавад ё не? мефаҳмонди илтимос. барои пересикат кардан дар назар дошта бошӣ, бале мешавад рафта бе ягон мушкилӣ. тамошобинони азиз ва гироми қадр, дар ҳамин ҷа одамое ки ҳуҷҷат надорен, ман барои шумо як нафара тавсия метиҳам ки студентский билет тайёр мекунад ва шумо дистансиони дарс мехонед. номерои WhatsApp-аш дар рӯи экран ҳастай. қатиш суҳбат кунем, коруборош ки маххултон шид ба метавонед айпаи студентский билет гирифта бошед. як кас нависондае ки регистратсияи мо дар Подмосковӣ, коромон дар Москва чӣ хел мешавад? агар як чиза ба назар бигирем, 99% муҳоҷирон дар ҳамин ҳолат ҳастанд ки регистратсияшон дар дигар ҷой ва худшон дар дигар ҷо зиндагонӣ мекунанд ё дар дигар ҷо кору фаъолият мекунанд. агар тибқи қонун бигирем, вақте ки шумо дар ҳар ҷое ки регистратсия кардагиед худона бояд дар ҳамуҷа зиндагонӣ кунед. мисол дар ҳар ҷое ки кору фаъолият мекунед бояд аз ҳамуҷа ҳуҷҷат гирифтагӣ бошед ва дар ҳолате ки ин чизора шумо нарушад бикунед, вақте дар рейдҳо ки ғалтиден, албатта ки административни нарушения мешавад. як кас нависондаи салом ака. ду кӯдак дошта бошӣ, айзанат ҷудо бошад, хизмат мебаранд. дар ҳолате ки агар мисол ҳамун фарзандо баъди ҷудо шуданам дар номи шумо бошанд,
мақсад ки мат адиноч кашидагӣ набошанд, шумо соҳиби ду фарзанд ба ҳисоб мерен ва аз даъват ба хизмат озод ҳастед. Як каси дигар нависондае ки акаи Сорбон дуюм бора менависам. Ҳамин ава Сибирсда реҷ шидестай мешавад. Ҳозираҷда ҳаму Москва да Московскую област за рейдои мақсад нелегал 2024 ташкил кардагиянд, вале дар тамоми шаҳрҳо ки мақсад бояд ин рейд бишавад ва оиди ҳуҷҷатгузориҳои муҳоҷирон ай бишортарӣ, оиди будубош, яъне регистратсия доштан, патент доштан, ҳамин чизо. Боз як кас нависонда акаҷон ҳамин савола ҷавоб тен. Ду фарзанд дошта бошӣ хизмат мебаранд? Не, бародари азиз. Нафарое ки ду фарзанд доранд аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастанд. Як кас нависонда ягон авиакассаи арзон реклама мекарден ака, пешакӣ раҳмат. Дар мавзӯи авиакасса мо худмонам хеле план кардагӣ ҳастем ва мебинем агар ки аз тарафи шумо ягон дастгирӣ шид, хоҳиш бишавад, мисол ки мо ҳамин кора пешкаши шумо бигардонем, баъдан худо розӣ бошад пешкаш мекунем, аз пасш мешинем авиакассаи арзони гуфтагитона. Худованд мисол тани солимон бутия зиндаву саломат бошем, ҳамаи чиз мешиданӣ ҳаста иншааллоҳ ба хости худованд. тамошобинони азиз ва гиромиқадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Агар ки ягон саволи дигар дошта бошед, саволҳои бо навтар рангинтар, метавонед дар комментария бинависонед. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.